аксияи наврӯзӣ ногуфтанамона бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед ва маслиҳатҳои ҳамчун бародарвор хоҳишмандое ки яъне аз ҷумҳурии тоҷикистон аз шаҳри душанбе ва аз шаҳри хуҷанд шумо мехоҳем ба федератсияи россия шаҳри москва сафар кунед. расо 3 апрел нафарое ки яъне шумо дар ватсапи қурбоналӣ занг мезанед муроҷиат мекунед плюс 992 900 80 84 85 дар ватсап загранпаспорт номери дастӣ ва залогта мегзарни ҷота бронировать мекунӣ чихеле ки ман адреси ман гап задестам ҳамухе ҷавоби саволш қатӣ яъне ба ҳами автобусҳои замонавие ки шумо мебинед расо 3 апрел яке ҳами автобусҳо сафар мекунад ба федератсияи россия шаҳри москва. хубтараш ай ҳама чия бародаро бесата даст биёен ман ҳамун суханое ки мекунем шумо да аввал мефаҳмонам ҳар як кадомта баъд маъқулу чид ай пеши хонат яъне ай тоҷикистон ай ватани азиз баъд сафар мекунӣ ба дили пур вақте ки 100 даст қати мебиёем ба пеши мана шуморо ҳар кас чихе мефаҳмона ман намедонам ку ман корум чия бурдан расондан шуморо яъне шумо вақте ки мебиёем мешинем ва ман ҳар як он шахсое ки номнавис мекунам прямои касада мебиям манам мебинанд ва ман номнавис мекунам дар ҳақиқат ҳамаи нозикиҳои ҳамин раҳа ман мефаҳмонам ҳа гиҷода чихе мешавад чанд қа мерен чанд қа вақта мерасен дар граница чӣ коро мешавад ҳар як шахса ҳамаи нозикиҳоша мефаҳмонам вақте ки маъқулу шид баъд номнавис мекунам ва сафар мекунам ва чихеле ки гуфтам аксияи наврӯзӣ ба хотири наврӯз ва хирсанд кардани шумо барои дастгириҳои шумо раҳмати калон ва бисёриҳо вақте ки микрофонро мебинед бародарои азиз дар даруни автобус ман гап мезанам бисёриҳо баъзеҳо қаршо мекунанд ки дағалона гап мезанӣ ё ки камтар паст гап за муомила надорӣ ай куле ҳамун нафарое ки яъне ба нафси шумо сахт расидагиаи овози ман баъзе моментҳое мешавад ки микрофон камтар наздик мондагиаи овози ман баланд дар телефон яъне шумо дар шабакаҳои интернетӣ тамошо мекунед но дар назди халқ автобуса чихеле ки мебинед дароза то ки барои ҳама бифаҳмад ман камтар баландтар гап мезанам барои яъне шумо хавотир нашавед манам ранги шумо фарзанди одамам ва муомила тарзи муомила кардана қатъи пассажиро яъне қатъи нафарое ки бо мо сафар мекунанд медонам расо 3 апрел рейси прямой мешавад душанбе бачаҳои душанбе 1200 сом буд 1100 сомон бачаҳои хуҷанд 1000 сомон буд 900 сомон кадомое ки фақат прямой яъне қурбоналӣ да муроҷиат мекунед номнавис мекунед дар ин чӣ дохил мешавад 900 сомон вақте ки шумо аз шаҳри хуҷанд аз автовокзал роҳи абрешӣ мебинед каса манам мебинед сума да дасти ман меспоред ман ҳар як сухане кардам шуморо озод прямой бурда дар автовокзали котельники шаҳри москва мерасонам ва нафароне ки аз шаҳри душанбе муроҷиат мекунед 1100 сомони қатъи аз шаҳри душанбе ман мегирам мебиёрам мошинои сабукрав спринтерои хеле қатъи хуҷанд дохили ҳамин сумда ва аз шаҳри хуҷанд ба федератсияи россия аз шаҳри москва бурда мерасонам дар ҳамин дохил мешавад яъне дар 1100 сомон ва нафарои бисёртар савол метавонад ки аз аэропортҳо шуморо гардондагианд ва ман дар ҳамаи видеом такрор ба такрор гап мезанам ки вақте печати аннулирова дошта бошед на кам аз 6 моҳ ё ки 1 сол нагзара шумо яъне рафтан наметавонед мерен рисковат карда баъзеҳоро бисёриҳоро мегардонанд хубтараш ки вақте печат аннулировать задагӣ боша аннулировать кан печатотона хубтараш сафар накунед рисковат накунед расходи зиёдӣ ҳам накунед ва нафарое ки барои багаж савол метавонед 20 кило багаж гиред то ки границаҳо яъне сарҳадода хутонда сабук шавад ва нафароне ки бисёртар савол метавонед ки ана ҳози шумо хе мегӯед мебарен дар сарҳадо сарҳад яъне ҳастай сагарчин ҳастай троиск ҳастай поезд мо дар якҷоягӣ дар ҳамин даруни дохили тоҷикистон яъне ҳамсӯҳбат мешем ва ҳама ба як гап яъне ки вақте ки мегӯянд ки 45 минута поезд сарҳад қазоқистон то россия даромадана билети поезд мегирем ҳамамон ба розигии ҳама хеле гап нест ки моро чихеле бифора ҳамухе ба сари дили худмон пул ҷамъ мекунем яъне ҳамун шахсое ки сафар мекунанд мусофиро хичон байни хичон муомила мекунанд ва поезд бифорашон билети поезд мегиранд билети поезд қазоқистон такрор ба такрор мегӯям ки яъне билетҳо 1000 то 2000 рубла бояд ҳар як шахс дар бараш дошта боша троиск боша 750 километр дуртар мешавад 1000 рубл дар барат дошта бошӣ сагарчин ки очират набоша ягон сум расход намекунӣ яъне дар барат ҳамун суме ки ҳаминҷа меспорӣ ҳамун сум қатъи очират қатъи яъне мегзаред то федератсияи россия шаҳри москвара сафар мекунем ҳаракат кунед номнавис кунед ва прямой сафар кунед бачаҳо через 100 даст набиёед пеши ман баъзеҳо ҳар хел нархҳо мақсад мегиред баъд мебиёед
мақсад қатъи ман гапи зиёдӣ нашава, разбори зиёдӣ нашава. Чӣ хеле ки ман хеле фаҳмондастам шуморо, вақте ки касса прямой мебиён ёки прямой рақамҳои плюс 992 980 84 85 занг мезанед, ман ҳамихе аввал мефаҳмонам, ҳамаша мефаҳмонам, ба озод беташвиш метавонӣ ки номнавис кунӣ, бронировать кунӣ ва озод сафар кунӣ. бояд донем ки бародарҷон манам мефаҳмӣ, ман аз сидқи дил шуморо мефаҳмонам ки то ки шуморо мана бифаҳмед, манам шуморо мефаҳмам ки мушкилои зиндагия ягон кас айхишиша намерава, як зану кӯдакша партофта, падар модарша дар ватан монда ба давлати дигар сафар кунад. Манам мефаҳмам ки мо мардакем ва аз кафои зиндагӣ бояд ҳаракат кунем. Ба ҳамин хотир роҳи хубтараш назар ба аэропортҳо ки айни ҳол 4-5 сутка мақсад қапидестанд, бисёриёро беасос 30 сол 50 сол депорт кардестанд, гардондестанд, баъд мебиёнд занг мезананд ки моро аэропорт гардонданд, ба автобус бурем намешавад. Дар ӯ ҳолат намешавад. Медонам ки пул дорем, мақсад самолёт хубтара 4 соата, но 4 соат мерем, бо 4 сутка дига дар оҷо месем. Автобус бале 4 сутка мушкилои хича дора раҳда, но вақте ки хирсанд шумо сафар мекунед, ин беҳтарина, яъне сайри саёҳат мекунед, мебинед, ҳичи гап надорад. Дар ҳаёт сайри саёҳат ҳам хуб аст. 4 соат рафти фуромадӣ даруни стройка кор монда мешавад, бо меои хона, бо расход, бо ҳам. Автобус беҳтарина вақте ки ба вақти хушк ба хирсандӣ сафар мекунем. Худоҳофиз, зангҳои шуморо интизорем. Расо 3 апрел прямой рейс автобус то котельники Москва.